салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои муҳтарам. бахшиши зиёд хела шуд видеоам набаровардем, видеои хубам накардем. Як чанд проблемаҳои шахсии худмон буд, ҳамин хотир видео накардем. Додаракмон менеҷери каналмон омад, ана соқу саломат дина рафтем гирифтемша. Ҳамин рӯзи борад агар ин ҳамин видеои мо просмотри хуб, поддержкаи хуб гира, дальше видеои хубу ҷолиба шумо тамошо кунед. ҳамин мода ҳамаги 18000 дига подписчик намерасида ки 150000 шава. ҳамин 150000 шуд, иншаалло як хайрияи хуби дига мекунем. Иншаалло айноми канали Коля Таҷик хитон мебинем. ина ҳозир як видеои хубу ҷолиба хитон тамошо мекунем. рафтем агон. бародарҷоно, видеои мо мебурорем, видеои хубу ҷолиб чӣ хеле ки ваъда кардем. мерем ягон фурӯшанда, ягон савдогар, ягон чия меқапем. ҳамин нархи ки мо мегем, ҳамун нарх дод, арзон кард. мақсади аз суми хубиш метиҳем 100 сумаш метиҳем ки чанд суми ки дар як рӯз кор мекунам, амрӯза корша тиҳем бироя рава, мақсад кора бас кина, амрӯз рава дам гира ва хадное кина барои худаш. шумо чӣ мегӯед? фикрҳои худтона дар комментариҳо ҳатман бинависед. алон нигоҳбони ҳама. бародарҷоно, мо мехоҳем ягон ёк апашка, ёк хоҳар, ё ягон зан, ягон хола, ягон писар, ягон кӯдак, ягон чӣ фурӯхтаистае, амурам кофитаистем як 10-20 минут шуд. мо мехоҳем ки ҳозир ҳамура ёвем, як рӯза фаҳмем чанд сум кор мекуна, двайной севайной тиҳемша ки ҳамун хирсан шава, мақсад рава ҳамин рӯз барвақттар дам гира. соат намоз як дита 4 шудестае, 4 бегаҳ барвақттар хонааш рава, то 8 на кор накунаю, барвақттар рава. тамошо кунен, лайк, подписаться, поделиться, комментариҳои хуба фаромӯш насозен. занда бошед. ҷон, салом алейкум. чӣ хел шумо? созе зуре, саломатиё хуба? чӣ кор мекунед ағоҷон? чанд сум ойлик дар як рӯз кор мекунед? 15-20 сомон дар як рӯз. 15-20 сомон чӣ мешавад? абедпулӣ номпулӣ хона дар куҷоед ағоҷон? савхози 50-солагӣ да? квартира ё хонаи хитона? квартира. номи шумо чӣ аст ағоҷон? абдураҳмон. акай абдураҳмон ном дорем? маззатон неста ака? акаҷон, ман навияш дар қиссатон монем, дар ҳаққи мо дуо кунем. аллоҳу акбар. Баъдаш ағоҷон, ҳозир куҷо рафтадем шумо? ҳозир хона мере? раве харид кунед, раве хонат. Майли ағоҷон. Майли, саломат бош. Майли. Майли. чӣ хеле ки гуфтем, як фурӯшанда ё як каса мебинем, як мӯйсафеда дидем, бениҳоят ғамгин шуд дилмон. бениҳоят дар ҳолати нохуб буд бобой. хостем ҳам бобойда ёрдам кунем, дар ҳамин бобой ёрдами худмон расондем. дар ҳақиқат дар ҳолати нохуб зиндагӣ дошт ҳамун тағо. дар ҳақиқат мақсад мунӯждатса дошт. мо хаяк кӯмаки худмона кардем. боқӣ сарбаланд хонаобод зинда ва саломат.
подписаться, лайк, комментарий хуб фаромӯш насозен.